ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. иншааллоҳ ки ҳамаатон хубу тансиҳат ҳастед. рӯзи ҳамагӣ ба хайру шодӣ бошад. имрӯза влоги мо сар мешава аз анамин ордбирона тайёр карданаш. қариб ҳамаи занои тоҷики мо ай уҳдаи ордбирона тайёр карданаш мебуроянд ва ман хостам ки тарзи тайёр кардани худма дар видео нишон диҳам. чанд қайками орда қати намак агар мо бирён кунем, сирх кунем, ҳамон ордбирёни мо ба маззаи хушрӯ меояд. тамошо кунед, тамошобинёни азиз, то охири видеора. ана тамошобинони азиз, аз инҷода рулет мепазем, мини рулет ки аз як бисквит мо 4 рулет мепечонем. беҳад рулети бамазза, рулети миях ки хушрӯ меояд ва аз ҳама муҳимаш рулети бабаракатай. марҳамат, то охири видео тамошо кунед ва чӣ хулоса доред, чӣ гуфтанӣ доред дар комментариҳо нависен. ва шахсое ки подписатсия кардагӣ нестанд, тамошобинони азиз, подписатсия кунед ва ҳама рецептҳое ки ман мепазам ҳамаша поёни видео бинед. як стрелкача поёнакай уҷа описание, ҳамаша ман описанида менависам. инҷода тамошобинони азиз, аввал 10 сафеди тухма мо қати 1 стакан шакар лад задем ва то пишни шиданша мо ба миксер лад мезанем ва баъдан зардии тухма илова мекунем. баъдаш михел пайтабна орд, разрыхлитель какао ва 2 қошуқ равғани алена добавид мекунем. ва як лайфхаки дига ма ба шумо расонданим ки ҳама вақт ма бумагаlia выпечка надорам ва бисёри вақт ма ами варақи дафтар истифода мекунам. айтак лист барои бисквит ягон вақт на мечаспад, на месӯна, беҳад нағзай, ягон фарқият надорад. анам хел тамошобинони азиз, як бор ай болош бо як бор дига ай барш вақти мо мебурем 4 бисквит мешава. ҳар як бисквита мо гармогарм ҳамхел печонда мемонем. фақат иҷода ман вай штативам вайрон шудагӣ буд, барои ҳамин бе штатив кор кардам. ҳамаи видео омадагӣ нест. иҷода боша маская миксеркати лад мезанем. ҳамаи рулетҳои печонда мондем барои ки қолаб гиранд, то хунук шуданашона местанд. иҷода сушонка маска аралаш мекунем. агар қаймоқ дошта бошем хонада метавонем ки қаймоқи ғав 33% боша, аралаш кунем. агар набоша гӯшонка, варёнка, маска худаш ба сай. беҳад кремшам ба маззаи хушрӯ меояд. айни ҳол корбори ман ҳамин ва каме корбори хона мекунем. бо ягон чи ба мазза барои шавҳарамона, барои фарзандамона мепазем ва каме ҳам бошад дар як рӯз 1 соат 2 соат дар фабрик кор мекунем онлайн ва ин беҳтарин корай. ҳар касе ки хоҳиши кор кардан дорад, марҳамат, номерои ман дар рӯи экран ҳаст. дӯстони азиз, ай рулет агар як бор тайёр кунем, дига ба фикрам ки ҳар рӯз тайёр мекунем ва барои завтрак ин рулет қоқшавӣ надорад, безебшавӣ надорад. то чанде иста ҳамақа мулоим шудан мегирад. болошанам халози кушат мекунем, глазуркати
рецепти глазурам ма да вай мепартом описанида. барои ма ҳамин хел ороиш осонтар паутинка ва шумо чӣ хеле ки метонен ҳамин хел ба таби дили худтон болои рулетоя ороиш диҳен. бисёр намуди ороишҳо ҳаст. دوستانی عزیز این دو پارچه ویدیویی که آخر بود ای تاجیکستان سیومکا کرده پرتافته بودن و من خواستم بهر شما همینجا در ویدیوم ده پیوست کنم. باقی همه کسا در پناه خداوند بزرگ باشین تا ویدیوهای آینده.